дорухонаи шифофармо доруҳои босифат ва арзонро ба шумо пешниҳод менамояд. Эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои дарди сар, дарди дил ва гардиши хунро хуб кардан ва инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва зиёд кардани вазни шумо ё кам кардани вазни шумо ва равғани сиёҳдона барои ҳама намуди дардҳо. ҳатман аз номи канали юристиҷай муроҷиат кунед. Ширкати шифо доруҳои арзон ва босифат. Татумкунандаҳои коллеҷа даъват мекунанд қисми ҳарбӣ, яъне ки рутба наметиҳанд то вақте ки 1 сол хизмат накунем. Салом ака, не ки гузаронди. Бародар азиз, ман билет намефурӯшам. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали юристиҷай. Тамошобинони азиз, хеле ки мо гуфта будем як мавзӯи алоҳида дар бораи квота ва гражданствои Федератсияи Россияро гирифтанаш мекунем ва ба шумо мефаҳмонем ки чӣ тағйиротҳо баъди соли нав ворид шудагӣ барои гирифтани шаҳрвандии Россия ва барои зиёд кардани квотаҳо. Ногуфта намона, касое ки ба Россия сафар карданиянд, аввал виестона проверка кунен ки оё депорт ҳастен ё ки не. Барои проверка кардани виестон метавонен ки дар рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран ҳаст бинависонен, ба шумо ҷавоб мегардонанд ва проверка мекунанд ки шумо депортен ё ки депорт нестен. Федератсияи Россия квотаҳои таҳсил барои донишҷӯёни тоҷикро афзоиш дод. Русия миқдори квотаҳоро ки ҳуқуқи таҳсили ройгон ба донишҷӯёни Тоҷикистонро дар бисёре аз донишгоҳҳои Русия медиҳанд ба таври қобили мулоҳиза афзоиш додааст ва гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия низ осонтар шудааст. Шумораи ҷойҳо барои таҳсили тоҷикистониён дар донишгоҳҳои Русия аз ҳисоби бюҷети федералӣ 120 адад афзоиш ёфт, гуфт сардори намояндагони дар мамлакат Иван Иванов. Ҳамин тариқ донишҷӯёни Тоҷикистон таи солҳои 2022 ва 2023 барои дохилшавӣ ба донишгоҳҳои Русия 750 квота доранд ва ҷумҳурӣ аз рӯи миқдори квотаҳо барои таҳсил дар донишгоҳҳои Русия маъмулан дар панҷгонаи аввал байни кишварҳои ҷаҳон боқӣ мондааст. Имтиҳони дохилшавӣ дар доираи квота аз ҷумла дар душанбе суҳбати аввалини довталабон барои дохилшавӣ оғоз ёфтааст. Ин марҳила дар ҳоли ҳозир барои довталабоне ки ба магистратура, ординатура, аспирантура ва бакалавр аз рӯи ихтисос дохил шуданд оғоз гардидааст. Яъне шахсиятҳое ки бо таври ройгон дар донишгоҳҳои Федератсияи Россия таҳсил кардан мехоҳанд квоташона зиёд карданд. Квота барои ин донишҷӯё ба 750 адад баробар шудагӣ ва ногуфта намона, касое ки магистратура ва аспирантура ё ки бакалавр хонданиянд, аллакай суҳбат гузаронидан дар шаҳри Душанбе бо ин донишҷӯён оғоз шудагӣ ва дар суҳбат ки агар аз имтиҳонҳо гузаштанд, аввалин имтиҳона дар шаҳри Душанбе меспоранд. Аз имтиҳон ки гузаштанд, баъдан метавонанд ки бо тариқи ҳамин квота 750 тае ки мо гуфтем, ройгон яке аз донишгоҳҳои Федератсияи Россия рафта таҳсили худшона идома бидиҳанд. Ва қайд кардан мумкин аст ки боиси хушнудист ки ҷавонон ва духтарон на танҳо шаҳрҳои Москав, Санкт-Петербург ва Казанро ба сифати макони таҳсил интихоб мекунанд. Мо барои таҳсил дар Калининград то Якутск ва Шарқи Дур низ давталабон дорем, гуфт сардори идораи Сараёсат Иван Иванов. Яъне ки ғайр аз Москва ва Санкт-Петербург дар Калининград то Якутск низ давталабон қабул карда мешаванд барои таҳсили худшона ройгон идома додан. Ва гуфтан мумкин аст ки дар доираи маъракаи кунунии квота беш аз 6000 номзад сабтином шуданд ки аз ин шумор беш аз 4500 ба имтиҳони тахассусӣ роҳ ёфтанд. Яъне бародарои азиз, 750 квотае ки мо гуфтем, ин миқдоре ҳаст ки ҳамин сол 750 адад зиёд шудагӣ ва барои гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия дар инҷа қайд намудагианд. Касое ки мехоҳанд шаҳрвандии Россияро дастрас кунанд, ана ҳамин шахсиятҳое ки мераванд аспирантура ё ки бакалавр дар шаҳрҳои Федератсияи Россия таҳсил мекунанд ва таҳсили худшона ба итмом мерасонанд, яке аз роҳҳои гирифтани осони шаҳрвандии Россия ҳамин мебошад ки баъди буд кардани донишгоҳ дар Федератсияи Россия барои дастрас кардани шаҳрвандии Федератсияи Россия шумо метавонед ҳуҷҷатотона пешниҳод кунед ва дар кӯтоҳ муддат шумо дастрас кунед шаҳрвандии Федератсияи Россияро. Ва инчунин боз гуфтан мумкин аст ки айни ҳол
бо тариқи посреднико дигар қабул накардастанд барои шаҳрвандӣ Россияро гирифтан. Прямой ҳар як шаҳрванди хориҷӣ метавонад ки ба Россия сафар кунад ва худаш ай пай ҳуҷҷатгузориш бишававу дар як муддати кӯтоҳ шаҳрвандии Россияро дастрас кунад. Барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. Бародаро, ин буд як камтарак ахборот оиди квотаҳо ва гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия, чунки шумо бисёр савол медодем ва мо як мавзӯъ ба ҳамин хотир дар ин маврид тайёр кардему ба шумо пешниҳод кардем. Айни ҳол ҳамин қадар ахборот буд, ҳамин қадар сухан буд, мо ба шумо гуфтем. Ва агар ягон саволи дигар ки ба миён омад, пешниҳод кунед саволтона ва ахбороти нав мо ки дастрас кардем, ҳатман ба шумо пешниҳод мекунем, огоҳ мешен ва дар идомаи барнома саволоро мехонем. Бо диққат гӯш кунед то ба саволотон ҷавоб гиред. Норакӣ нависонда: салом акаи Сорбон, ман мухлиси тамоми видеоҳои шумоям. Ҳамеша шуморо тамошо мекунам. Саволи мара ҷавоб пешакӣ раҳмат. Бе иҷозати ҳукумат сохтмон кунӣ хона ва ғайраҳо ба чӣ ҷавобгарӣ кашида мешавад? Оқибатш чӣ мешавад? Илтимос ҷавобта интизорум. Бе иҷозат, бе ҳалнома, яъне ғасб кардани замин ба ҳисоб мерава ва ин чиз мумкин нест. Барои бунёд кардани як манзили нав шумо бояд аввал иҷозат бигиред ва ҳалнома бигиред. Бо тариқи ҳалномаи суд баъдан шумо сохтмони хитона метавонед ки оғоз кунед ва хона бунёд кунед ё ки ягон чизи дигар, чӣ хеле ки худат қайд кардӣ, хона ё ки ва ғайра. Азамов нависонда: салом алейкум, созен хубен иншааллоҳ. Ака нархи билет аз Душанбе ба Самара илтимос мегуфтед. Нархи билет ай Душанбе ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия айни ҳол қиматай аз 5000 сомон зиёдай нархи билет. Беҳрӯз Азамов нависонда: салом алейкум, созе акаи Сорбон, як савол ҷавоб тиҳен. Мадда кӯдак дорум, яташ аякум зан май алимен меспорум. Ҳозир ай дуюм занам як кӯдаки дига дорум. Мара хизмат мебаранд ё не? Пешакӣ раҳмат дар паноҳи Худо. Кӯдакҳо ба номи худат бошанд, агар ҳардаш ҳаму кӯдаки дигаритам ки ай зана ҷидо шидагӣ то айни ҳол мат адиноч кашидагӣ набоша ва ба номи худат боша, ту соҳиби ду фарзанд ба ҳисоб мерай ва ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешавӣ бародар. Қишлоқ Тиҷей нависонда: ассалому алейкум бародар, суоли ман ҳамин аст ки ман бояд оилама бо ҳамроҳи фарзандам ки 6 ё 7 моҳа аст ба наздам орам. Ман бояд ягон дархосте равон кунам ё ин ки ба мисли дигаро омада метавонанд? Аллоҳ барорат я бародар, интизори ҷавобам. Ту бояд бародари азиз давернус рой кунӣ барои фарзандат ва барои фарзанди ту билет лозим намешававу загранпаспорт лозимай тамом. Давернус рой мекунӣ ва загранш мегирен тамом бародар. Ба мисли дигаро билет мегира, ҳамсарат мерава. Муҳаррик нависонда: салом ака, хатмкунандаҳои коллеҷа даъват мекунанд қисми ҳарбӣ. Бародари азиз, ман дар ин мавзӯъ бисёр фаҳмондум ва фикр мекунам тамошо намекунед видеоҳоро то охирша, чунки бо ҳамин савола метиҳен. Дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ омадагие ки шаҳрванд агар ки коллеҷ мехонад ва синни солаш ба 21 сола ки расида бошад, вай ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавад. Барои чӣ? Ба хотире мегирем ки коллеҷ шахсиятҳое мехонанд ки мисол аз пас аз хатми мактаб дохил мешаванд, 3 сола коллеҷ мехонанд, аллакай будкунишон ба 21 солагишон таврӣ меояд, вақте ки буд кардан ба хизмати ҳарбӣ даъватшон мекунанд. Ё шахсиятҳое ки аз синфи ниҳумишон мебироянд, мехонанд 3 сола ё 4 сола ва ёрам будкунишон да 21 солагӣ таврӣ меояд ва ба хизмати ҳарбӣ даъватшон мекунанд. Фозилзод нависонда: ака дар бораи одамои кафедраи ҳарбӣ мехондагиҳо мегуфтед ва яъне билет медода бошанд, яъне ки рутба наметиҳанд то вақте ки 1 сол хизмат накунед. Қонун тағйирот шидагиай, касое ки вайни кафедра хондагиянд, у шахсиятҳо 1 сол хизмат мекунанд ва баъдан соҳиби рутба мешаванд. Фарҳод нависонда: салом алейкум акаи Сорбон, ҳама одаме ки билет мефурӯша ответ намета. Барои чӣ шумо дар нависам дар инстаграмат ответ наметӣ? Бародар азиз, ман билет намефурӯшам, ба ҳамин хотир бисёри нафар нашод билет мепурсанд чанд сумай. Ман ҳар рӯза намедонам нарха навоша. Барнома кунам ҳамрӯзаша медонам, вале ҳар рӯза намедонам, барое ки нархи навои билет ҳамин хеле ки соат ба соат алиш мешавад. Ним соат пас, 1 соат пас нарх дигар шидан мегира, ба ҳамин хотир. Ва як чизи дигарам ай ҳаматон хоҳиш мекунам, кадомет ки дар инстаграми ман савол пешниҳод карданиен, бидроен сразу саволтона бинависонед, ман омадам ҷавобтон метавонам. Барое ки як хеле мисол медорам, ман менависонӣ ки салом алейк менависӣ.
ман салом менависам бо мегӯи сози хубӣ ҳамихе як 3 рӯз 4 рӯз баъд саволот ҷавоб мегирӣ. Ба ҳамин хотир ҳамун салом алейки карден сразу саволтона бинависонед. Ман даромадам як бора ҳам саломи шуморо алейк бигирам ва ҳам саволтона ҷавоб бидам. И барои манфиати хитона. Муҳиддин Султонов нависонда: салом ака, неки гузаронди, ҳар рӯз қарори нав меброя. И қарори нав ман намеброрам бародари азизохи. Чизе ки ман дастрас мекунам, амура пешниҳод мекунам ва махулат набошад тамошо накунам. Баъд бисёри нафарҳо оиди рекламаҳои мо нависондагиянд дар ҳамин видео як 10 та комментария ки реклама накун дар видеоҳо дигар бародаро кадомида маъқул нестай тамошо накунен ам рекламаҳоро. Баъзе одамое ҳастанд ки рекламаҳое ки мо мекунем ягон чизи даркоришона заказ мекунанд мехаранд ҳамунҷо. Ва касида агар маъқул набошад тамошо накунен ва сухани зиёдтирам нанависонен, чунки менависонен ма комментаритона намехонам ба аввал ба якумаш ва дуюмаш ки даркор нест, беҳуда вақти хитона мегирен инем қадари текст менависонен беҳуда, барое ки на комментария шуморо одамо мебинанд, на ма ҳамуро мехонам. ва ҳамин хотир вақти хитона нагиред бародаро, хоҳиш мекунам ай ҳамад. Ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.